Салом алейкум, ако, апо, акай бобоҷон медия. Ай шумо хоҳиш мекунам. Акайҷон, ҳамин бачаак ки мара як дастгирӣ кунӣ. Бачаак ки ман маъюбай. Муҳаммадҷон, як гурдаш қоқ шудагиай, дуюм гурдаш зарар дидестай, шишош ов гирифтагиай. Шароитмо намераса акайҷон, барои леченияш, барои доруош. Болои ин хона надорем, акайҷоно. чанд қай метонен ай дастон меомадагиша ёрдам кунем. То рӯзе ҳастем да ҳақтон дуои нек мекунем акайҷоно. ясмай нимсмай чанд қай ки мебурояд дилтонам қа ёрдам кунем. худоҷон парвардигор барака бинен, илоҳим дасти кама набинен. чӣ орзу аст дорем ба орзуотон акайҷон бирасем. акай бобоҷон, ман ҳамин модари муҳаммадҷон, ҳамин ному насаби ман, ҳамин картаи худмонай ятим ва рухсора. худоҷон баракат биёрен, илоҳим ай ҳаматон миннатдорум. раҳмати калон. ма картаи хидмат ҳеҷ вақт намемонам. ягон фикр накунен. аввал ма пеша ки мегум, пешаи пила партофтан рақамои ватсапи аппарайна ма мондагиям. занг бизанен аппара, видеовизов кунен. аппаҷон ку фарзандтон амора нишонте. нишонтон бита, фарзандша ба чашмотон бинен. баъд биген аппаҷони ма картаи хитон ҳаст ё не? ку номерои картатон амада такрор кунед чандай? номерои карташона такрор куна, баъд пила партоем. ай барои аллоҳ, ами ҷияна як кӯмак кунед ки шифои комилӣ биёбад. аввалаш ки шифо да дасти аллоҳ ай, не ки бо ай дасти банда ҳаракатам дар кора ҳаракат кунем, иншаалло ки мешава. кадоми наметонен видеора лайк монен, иншоалло шумо сабаб мешаванд. лайк шумо сабаб мешава видео паҳн мешавад. ё як комменти хуб нависед, ё дар коммент навиштагиҳои дигаро як донаи лайк монен. аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша. як сомоне ки хайр мекунен, аллоҳ ҳазортон бита. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошен. видеои ояндара иҷдад кунен. кадомед ки дар канал обуна нашидаен, дар канал обуна шен, видеои ояндара мунтазир шен. аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша. бародарои даст ба хайрам. аллоҳ нигаҳбонтон.